Салом, дӯстони азиз ва бинандаҳои доимии телевизиони Тоҷикистон. Шоми ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. Ба дидори ҳам расидем дар нашри нави барномаи «Роҳи шаб». Дӯстони азиз, гурӯҳи эҷодии барномаи «Роҳи шаб» пайваста талош мекунад, то ҷавонони соҳибкасбу соҳибистеъдодро пайдо намуда, чеҳраи барнома интихоб намояд. Мо пайваста дар ҷустуҷӯи ҷавонони соҳибкасб ҳастем. Акнун дар нашри нави барнома боз атрофи як бонуи ҳунар сухан меравад. Ин нафар ҳастанд сарояндаи шинохтаи кишвар Гуласал Пулодова. Истиқбол мегирем. Шумо ба хайр бошад. Саломат бошад. Хуб, ман дар оғоз бисёр мехоҳам донам, ки Гуласал Пулодова чӣ гуна завқ пайдо кард, то ки рӯи саҳна биёяд. Умуман, киро дида хостед, ки санъаткор шавед? Гуласал Пулодова, медонед, санъат ба дили Гулиасал Пулотова бо баробари хун ҷон гузаштааст. Падари ман ҳофиз буданд. Падари бузургворам Ғуломҷон Пулотов бисёр ҳофизи дар ҳамон солҳои худ машҳур буданд. Вақте ки хурдсол будам, бисёр хурдсол будам, дар хонадони мо ҳама вақт суруд сароида мешуд, машқҳо мешуд бо ҳамроҳии навозандаҳошон. Аз ҳамон хурд солим ба дилам ҷо шудааст. Чун дар оилаи санъаткор ба дунё омадед? Албатта. Ки маслиҳат дод, ки шумо бояд санъаткор шавем? Умуман, чӣ гуна ҳамин раванд сурат гирифт то имрӯз? Дар дили ман ба санъат шавқи бисёр доштам аз сар. Баъд боғча меред, мактаб меред, вақте ки аз шумо суруд мепурсанд, як бор сурудсаро ё дар бораи ватан, дар бораи модар, вақте ки месароед, як кас ё ашки шодӣ мерезад, ё як кас баҳра мегирад аз истеъдоди шумо. Шукр, ки баръакс нашудааст то ҳол. Вақте ки ҳамон инсонҳое, ки дар гирди шумо ҳастанд, дар бораи шумо сухан мекунанд: овози хуб дорӣ, чеҳраи хуб дорӣ, санъаткор шавӣ, аз роҳи падар равӣ, бисёр хуб мешуд. Ба фикрам, ҳамин маслиҳатҳо буданд, ки ман роҳи санъатро интихоб кардам. Ва вақте ки падари бузургворам аз ҳаёт рафтанд, бисёр барвақт рафтанд, ман дар назди худ мақсад гузоштам, ки ман ҳатман ҳофиза мешам, санъаткор мешам, ки касби падарамро давом медиҳам, давомдиҳандаи касби падар мешам. Баъдан аввалин суруд кадом буд ва дар кай садо дод ин суруд? Умуман, аввалин суруде, ки шумо пешниҳоди бинандагон гардондед? Аввалин суруди ман суруди модар буд, соли 2006 дар шаҳри Хуҷанд, албатта, садо дода буд дар саҳнаи калон. Чӣ гуна баҳо гузоштанд шунавандаи аввалин? Чун суруди аввалин буд, шояд суруди шогирдона бошад. Чӣ гуна баҳо гузоштанд шунавандаи суруд? Албатта, баҳои нағз гузоштам, ки ман роҳи санъатро давом додам. Бисёр маъқул шуд ва нағз пешвоз гирифтанд шунавандаҳои. Хай, мухлисо гуфта наметавонам, унҷа оли мухлиси худамро надоштам ман. Шунавандаҳои аввалини ман буданд дар он ҷо. Баъд устозои ман буданд, ки ту метонӣ. Ин касро идома диҳӣ, ин соҳаро. Албатта, худат ба боварӣ бисёр ҳосил кун, ки аввалаш бисёр омӯз, бисёр ҳаракат кун, ки дар саҳна худатро бисёр озод ҳис кунӣ. Маслиҳатҳои устозо буданд, ёру дӯсто буд ва бисёр тамошо мекардам кадом ҳунармандое, ки ман дӯст медорам бисёр, чӣ тавр месароянд, чӣ тавр худошонро дар саҳна медоранд. Хай, оҳиста оҳиста ҳаракат карда истодем. Яъне ҳамин маслиҳатҳо шуморо рӯҳбаланд намуд ва шумо ин соҳаро интихоб кардед ва давом додед. Чун оғози барнома аст, ман фикр мекунам, бисёр ҷолиб мешавад дар оғози барнома як суруди худро пешниҳод кунед, чун вақте ки мо сароянда даъват намудем, ҳатман бинандаҳо интизори суруд ҳастанд. Бо овози зинда? Албатта. Албатта. Бовар кунед, ҳофизо ҳар як сурудашонро дӯст медоранд, лекин дар қатори ҳамун сурудҳо, албатта, медонед, бисёр азиз, азизтараш пайдо мешавад, ки ҳамун суруд ҳамон худи ҳунармандро ба мардум муаррифӣ мекунад. Ман дар бисёр барнома савол медодам, ки аз миёни сурудотон кадом сурудро зиёдтар дӯст медоред. Онҳо мегуфтанд, ҳамаш. Чӣ хеле ки шумо қайд кардед, ҳаст дар ҳама соҳа як чизро зиёдтар дӯст медорӣ, ҳатман. Албатта, ҳаст. Кадом аз суруди дӯст дошта? Суруди аз ҳама дӯстдоштаи ман ин суруди ғазал аст. Як порча иҷро мекунем. Ғазал саро мастона, олам шавад девона, белаззати гуфторат дунёи дил вайрона. Ғазал саро мастона, олам шавад девона, белаззати гуфторат дунёи дил вайрона. Беҳтарин. Хуб, ин суруд чӣ гуна тавлид ёфтааст? Ин суруд, вақте ки ман аввал қоидаи суруд тайёр кунӣ, ин аввал шеър омода шуданаш дар кор, баъд ба шеър оҳанг. Қоидааш анамин аст. Лекин вақте ки ман ҳамин оҳангро аз як оҳангсоз гирифтам, аз як дӯсти наздикам, бовар кунед, худам ошиқ шудам аввал ба ҳамин оҳанг. Баъд ба назди устоз Озарахш рафтем, шиштем. Устоз мегӯем, ки чӣ хел мавзӯъ шавад, чӣ нависем? Ман фикр кардам, ҷудоӣ менависем, а чо кунем? Хай, шиштан, шиштан, як ғазал саро мастона, олам шавад девона гуфтам. Ман гуфтам, устодҷон, девона суруд калиме, ман гуфтам, хуб неку суруд ба. Баъд устод гуфтанд, Гуласалҷон, ҳамин чиза хонед шумо, агар ягон касе ки шумо ба ҳамин калиматон ба суруд намешавад ё нодуруст аст мегуфта бошанд, биёед ба назди ман, ман албатта тарафгири шумо мешавам, гуфтанд. Суол, ягон нафар нагуфтанд? Нагуфтанд, нагуфтанд. Хай, ба фикрам, ба мардуми азизам маъқул шуд ҳамин суруд. Дар куҷое ки набошам, дар аввал ҳамин сурудро дархост мекунам. Шукр, шукр. Дар оғоз ман вақте ки гуфтам суруд пешниҳод кунем, шумо гуфтед зинда. Фонограммаро чӣ гуна қабул мекунед дар ҳаёт? Ман мехоҳед, ки дар консертҳо зинда суруд пешниҳод кунед ё ки тариқи фонограмма? Бисёри ҳофизо вақте ки суҳбат мешавад, ман ба фонограмма эҳтиёҷ надорам ё зид ҳастам, ки ба ман маъқул нест. Мехоҳам зинда сароям. Фонограмма ҳам ҷои худро дорад. Баъзе ҷойҳо ҳаст, ки бе фонограмма намешавад. Мо маҷбур, ки дар он ҷо аз фонограмма истифода барем. Вақте ки дар варзишгоҳ, вақте ки клип мешавад, худатон медонед, ки бисёр тараққӣ карда истодааст, ки телевизионҳо ҳам, клипмейкерҳои ҳозира замон, мо маҷбур фонограмма истифода набарем, намешавад. Хай, ҷойҳое ки мана барнома ҷои зинда аст, вақте ки дар хизмати мардум мешед, тӯю маъракаҳо аст, албатта мо ҳам мехоҳем, ки бо овози зинда иҷро кунему сурудро, мухлиси худомонро пайдо кунем. Вақте ки худи ҳунарманд бо овози зинда иҷро мекунад, ана ҳамон вақт қоил карда метавонад, мухлиси ҳаққонӣ дар ҳамон вақт пайдо мешавад. Мо чӣ хеле ки қайд кардед, фонограмма ҷои худро дорад дар ҳақиқат. Масалан, толорҳои калон бошад, зиёда аз 10 000 нафар бошад, фонограмма лозим аст. Лекин масалан, агар мо мисол биёрем толорҳои худамонро, зиёд, масалан, агар мушоҳида кунед, зиёд нафарон ба тариқи фонограмма пешниҳод мекунанд. Агар медонед, вақте ки худи звукооператор профессионал бошанд, худи таҷҳизоти ҳамон овоз ба ҳамон овози зинда талабот ҷавоб дода тонанд, албатта беҳтарин аст ин, ки шумо бо овози зинда мухлисо қати ин зинда шумо муомила мекунед. Умуман, шумо тарафдори кадомаш? Тарафдори ҳардуяш, бо ҷои худаш. Бо ҷои худаш. Не, мо мисол толорҳои калонро хат мезанем, масалан, дар он ҷо ҳатман, масалан, дар варзишгоҳҳои калон, дар ин ҷо ҳатман фонограмма лозим мешавад. Лекин вақте ки консерти махсуси худро барпо мекунӣ, дар он ҷо шумо метавонед зинда беҳтарин аст. Зинда беҳтарин аст. Албатта, зинда. Ман тарафдори зинда. Метавонед консерти зиндаи худро барпо кунӣ ё ки метавонед фонограмма барпо кунӣ, яъне ҳар ду вариант имконият аст. Албатта. Хуб, оиди ғазал саро мастона суҳбат кардем. Гуласал Пулодовро ҳамин суруд муаррифӣ кард? Кадом суруд шуморо муаррифӣ кард ба бинандагон, ба мухлисони шумо? Пеш аз суруди ғазал бисёр сурудам буд. Аз 40 то изофа сурудам буду. Пеш аз ин? Пеш аз суруди ғазал. Агар хато накунам, бо суруди бурди дилам. Ин клипаш Азим Ҳикматуллоев сабт кардагӣ аст, клипмейкерӣ. Вақте ки ҳамин суруд клипаш омода мешуд, ба ман маслиҳат доданд, ки Нилуфар Тоҷибоева бисёр дизайнери хуб ҳастанд, дар шаҳри Хуҷанд фаъолият мебаранд, бо либосҳои миллӣ биёед, гуфтанд, Гуласал, бо либосҳои миллӣ ҳамин клипро тайёр кунем. Баъд вақте ки бинанда шуморо мебинанд, ё либосатона, ё овозатона, ё оҳангатона маъқул мекунад. Хай, вақте ки ба ман баъди ҳамон рафтани клипам занг мезаданд, ҳам сурудаю, ҳам либоса таъриф мекарданд. Албатта, духтарои тоҷик бо либоси миллӣ беҳтар метобанд, зеботар ба чашм. Зеботар, бовар кунед. Баъд дархостҳо пайдо шуданд, ки Гуласал, бояд ки шумо, мо мехоҳем, ки мо бинандаҳои шумо, аллакай мухлиси шумо шудем, мехоҳем, ки фақат бо либоси миллӣ баромад кунед. Беҳтарин, беҳтарин, бовар кунед. Саломат бошед. Ва аз ҳамон лаҳза шумо намехоҳед, ки либоси, масалан, аврупои дигар чӣ бовар кунед? Ин маслиҳати ҳамоно буд? Маслиҳати худи бинандаҳо буданд. Хай, ман ҳама вақт кӯшиш мекунам, ки бо либоси миллӣ баром, бо либоси атласу адрас. Бовар кунед, ман дар эҷодиёти худ дар дигар давлатҳое ҳам будам, ба ман маслиҳат доданд, ки ту фикр накун, ки бо либосҳои аврупоӣ дар он ҷо баромад кунӣ, маъқул мешӣ, ё хай, бо забони санъаткоро номерат намегузарад. Бовар кунед, ҳамин чиза маслиҳат додам. Бисёр ман хурсанд шудам, ки вақте ки ман ба бар атласу адрасам буд либоси ман, ба назди ман меомадану ҳатто қапида медиданд, ки чӣ хел зебо, чӣ хел либоси зебо гуфта. Ман хурсанд шудам, ки ман хайрият адрас пӯшидам ё бо либоси миллӣ омадам. Анам ин буд, ба фикрам, мана шиносондан ба бинандаҳо, ба мардуми азизам. Баъд оҳиста оҳиста рафтан. Баъди вай дар васфи ватани азизамон суруди Тоҷикистон ҳам буд, баъд суруди ғазал. Хуб, ҳамон суруде, ки дар борааш суҳбат кардем, ва ҳам суруд хуб буд, чӣ гуна ки қайд кардед, ҳам клип, чун либосҳои миллӣ истифода шуда буд. Чӣ гуна суруд буд? Шояд нафароне, ки намедонанд, ки кадом суруд шуморо муаррифӣ кард, ин аз ба саволи худ ҷавоб мегирам. Бурди дилам, сӯхти дилам, босад алам, ёрамай, бар ҷони ман, бар ишқи ман кардӣ ситам, ёрамай. Бурди дилам, сӯхти дилам, босад алам, ёрамай, бар ҷони ман, бар ишқи ман кардӣ ситам, ёрамай. Саломат бошед. Ба фикрам, ҳар як ҳофиз, ҳар як ҳунарманд, ҳар як шоир, ба фикрам, аз ҳама ин аввалинтарин шеъру аввалинтарин суруд ин дар васфи модар, дар васфи модар, дар васфи ватан. Ин аз ҳама, медонед, азизтарин. Ман худам ҳам суруди, вақти суруди модар иҷро кардам, медонед, ҳоле худам модар набудаму, аммо вақте ки суруди модарро иҷро мекунед, аммо азобҳои модаратон эҳсос мекунед. Бовар кунед, ҳамаш аз чашмони шумо як як мегузарад, ки шумо чӣ хел калон шудед, чӣ хел дар назди шумо ҳама вақт модар буданд. Бисёр мана дар ҳамин студия нишастани ман ҳам аз ҳама ҳиссаи калонтарин ин модарам, модари ман гузоштааст, ки ҳама вақт шукри Худованд мекунам, ки хай, падарамро Худованд аз ман барвақт гирифтан, ки то ҳамин рӯза омадам, ин бо дуои модари азизам буд. Бисёр дӯст медорам суруди модарамро, худам дӯст медорам. Ва ин лаҳза пешниҳод мекунем барои бинандагон. Албатта. Беҳтарин мешавад, марҳамат. Ҷон модарам, ҷон модарам, ман бар ту имон оварам. Эй кош бошӣ ҳар куҷо, умри саломат бар сарам. Худованди меҳрубон илоҳ ҳар як модаронро дар паноҳаш нигаҳ дораду сиҳату саломат бошанд. Беҳтарин, беҳтарин. Хуб, пеш аз он ки сурро пешниҳод мекардед, гуфтед ки барои ман бисёр масалан хушоянд аст дар мавзӯи модар суруд сароидан. Албатта. Ҳар як сароянда бояд барои оне ки дар тинати ҷавонон пеш аз ҳама ҳисси ватандӯстӣ, масалан хештаншиносиро бедор кунад, бояд пешниҳод кунад суруди ватан. Дар эҷодиёти Гуласал ҳаст махсус ба ватан бахшида шуда бошад? Бисёр кӯшиш мекунам, ки сурудҳои беҳтарин иҷро кунам дар васфи ватан, шеърҳои баландмазмун бошад. Аз Хуҷандам то ба Хатлон, ваҳдати ман мулки Сомон, аз Бадахшон то Зарафшон, ҷаннати ман Тоҷикистон. Беҳтарин. Хуб, шояд бисёриҳо шуморо танҳо масалан дар жанри халқӣ диданд, масалан сурудсарои шуморо. Барои Гуласал масалан дар кадом жанр суруд сароидан хушоянд аст? Ман аз кадом жанрҳо бохабар ҳастед? Ман соли 2004 ба коллеҷи санъат ба шӯъбаи шашмақом сарояндагии анъанавӣ дохил шудам. Баъд баъди хатми коллеҷ ба факултети санъат боз шӯъбаи анъанавӣ, сарояндагии анъанавӣ дохил шуда тамом кардем. Бо нозик дар он ҷо нозикиҳои шашмақом сароиро аз устодонам омӯхтам. Саршавии сурудхонии ман аз шашмақом буд. Хай, баъд оҳиста оҳиста рафтем. Ҳозир айни ҳол эстради миллӣ, дар жанри эстради миллӣ эҷод карда истодиям. Бисёр дӯст медорам сурудҳои шашмақомро, классикиро, бисёр эҳтиром мекунам. Бисёр санъаткор, агар бепарда гап занем, бисёр санъаткорое ҳастанд, ки масалан аввалан ба шашмақом рӯйсона меоянд, мисли шумо, ва баъдан интихоб мекунанд эстрадаро. Барои чӣ? Ман худам асар дӯст медоштам. Вақте ки ба коллеҷ дохил шудам, ба шашмақом ишқам зиёдтар шуд. Ҳозир ҳам дӯст медорам бисёр, леки чӣ хеле ки дар боло гуфтем, фонограммаю зинда ҷои худро дорад, сурудҳои шашмақом ҳам. Дар ҷойҳое ки шашмақом иҷро мекунед, бовар кунед, бисёр он ҷо инсонҳои зиёӣ мешинанд, ки ҳамон худи шашмақомро эҳсос кунанд, на ҳар кас дарк мекунад, масалан фаҳманд, шунавандаи ҳамон сурудҳои шашмақом, асарҳои калон бошанд. Ҷое ки ҳаст, ки шумо бо сурудҳои эстрадӣ баромад кунед, хубтар мешавад. Ман ҳоло ҳам иҷро мекунам сурудҳои шашмақомро ва дар назди худ як мақсад гузоштам, ки ҳамин сол як албоми фақат аз сурудҳои классикию шашмақом иборат бошад. Вақте ки сурудҳои шашмақомро иҷро кардагӣ ману гӯш кардагӣ ҳастанд, барои онҳо ҳамин мақсадро гузоштам, ки дар назди худ бояд ки як албоми фақат иборат бошад аз сурудҳои классикию шашмақом. Хуб, оиди шашмақом гап задем, агар нахонда гузарем, хуб намешавад, фикр мекунам. Албатта. Шояд мухлисоне ҳастанд, ки масалан танҳо сурудҳои шашмақоми шуморо гӯш мекунанд. Ҳар куҷо лали ту рангин, хандаи мастон нарехт, аз хиҷолат оби гавҳар чун май аз паймон нарехт, ёрай. Беҳтарин, беҳтарин. Ба бинандагон ваъда додед, акнун кай иҷро мешавад ин? Кӯшиш мекунем, ки ҳозир сар карда истодиам, омодагӣ рафта истодааст. Ба соли 2019 ҳамчун тӯҳфа омад? Албатта, қариб ки омад. Тақдим мекунем барои мухлисо. Беҳтарин. Хуб, мехостам донам, ки барои Гуласал Пулодова барои таҳияи як суруд ё ин ки як клип, умуман омода кардани суруд то клип, маслиҳати кӣ бештар лозим аст? Умуман ба маслиҳати кӣ ниёз доред шумо? Вақте ки як суруд пайдо мешавад, аввал ба худи ҳунарманд маъқул шуданаш дар кор. Худи шеър ҳам, худи оҳанг ҳам. Вай медонед, овози шумо бо забони санъаткоро мегӯям, шиштанаш дар кор, зебиданаш дар кор, ба овози шумо, ба равиши хондани худи ҳунарманду худи ҳофиза. Аввал ҳамон шеър, ҳамон матн, ҳамон мавзӯъро худам интихоб мекунаму баъд маслиҳат мепурсам. Аввал ба ман маслиҳат медиҳанд ин кас, ҳамчун маслиҳатчии аввалини ман ҳастанд, Суҳробҷон Шониёзов. Баъд албатта бо шоирон, бисёр бо шоири азизи мо, устози азиз Озарахш, Толиби Озарахш ҳамкории зич дорем. Албатта аз ҳаракат мекунам, ки аз шеърҳои ҳамон кас истифода набарамам, шеър аз дигар ҷо гирифта маъқул мешавад, баъзе аз интернет, аз журналҳо, аз газетаҳо, ки ман бо ҳамон кас маслиҳат мекунам, ки чӣ хел кунем, аммо вақте ки ба оҳанг медарод, ягон хатогӣ нашавад. Хай, албатта, бехатогӣ намешавад, мо кӯшиш мекунем. Маслиҳатчи, маслиҳат медодагиҳо бисёр ҳастанд, лекин ҳаракат мекунам, ки ҳама вақт даркориашро ба худ гирам. Баъзе мебурам, ки маслиҳат ҳамон ба жанри ман тоғри намегирад, мувофиқ намеояд. Хай, ба фикрам, ҳар як ҳунарманд бисёртар гӯш кунад, бисёр хубтар аст. Касе ки маслиҳат метиҳанд, касе ки ҳамон худи суруд аст дар ҳамон жанр, вақте ки бисёр гӯш мекунед, хатогитон камтар ислоҳ мешавад. Фикри ман ҳамин аст. Бисёр, масалан, мегӯяд, бисёр шеърҳо ёки оҳангҳо ба дили шумо писанд нест. Зиёдтар кадом мавзӯъ ба дили шумо наздик аст? Ман намедонам, бисёртар айнан ҳамин мавзӯъ ба дилам барои чӣ наздик аст, ин мавзӯи ҷудоӣ. Намедонам, вақте ки ҳамин суруди ҷудоӣ мехонам, бо ҳиссиёти бисёр баланд месароед. Бовар кунед, бисёртар Бесабаб аст? Асосии мавзӯи ҳамин ҷудоӣ ба дилам наздик аст, дӯст медорам. Пешкаш мекунем як чор мисра, чун бо ҳиссиёти зиёд баланд пешниҳод мекунед ва ҳамин гуна аст. Масалан, кадом мавзӯе ба дил наздиктар аст, аз дил мебарояд бисёр бо эҳсоси баланд. Ҳамин гуна астанд. Марҳамат. Як суруди тоза эҷод аст. Хай, дар охири барнома мегуфтани будам, ман имрӯз бо дасти холӣ наомадам. Чун меҳмон ҳар ҷое ки меҳмонӣ рафт, ҳатман ягон ҳамроҳи худ чизе мегирад. Бо суруди нав, бо клипи нав омадем. Суруд ном дорад «Бирав». Аввалин бор дар телевизиони шумо барои мухлисо пешкаш мешавад. Орзу дорем, каме майлаш иҷро мекунам. Беҳтарин мешавад. Аз ту ягон шикояте намекунам, пеши касе ҳикояте намекунам. Рафтани ту баъди ду рӯз омадан аст, ишқи туро ривояте намекунам. Бирав, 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 ёр, бимон, бимон, дилам, дилам шавад зор. Дигар, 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 дигар бор нагӯ, нагӯ, биё, биё ба такрор. Аз ту ягон шикояте намекунам, пеши касе ҳикояте намекунам. Рафтани ту баъди ду рӯз омадан аст. Ишқи туро ривояте намекунам. Бирав, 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 бирав ёр. Бимон, бимон, дилам, дилам шавад зор. Дигар, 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 дигар бор. Нагӯ, нагӯ, биё, биё ба такрор. Охир чӣ ёрӣ, меҳре надорӣ, худпарвари ман, зудбовари ман. Гаҳ ошноӣ, гаҳе ҷудоӣ, ҳамхонаи ман, бегонаи ман. Бирав, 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 бирав ёр. Бимон, бимон, дилам, дилам шавад зор. Дигар, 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 дигар бор. Нагӯ, нагӯ, биё, биё ба такрор. Дигар нахонад афсона баҳрат дили ман, гӯшанишини вайрона баҳрат дили ман. Мурғи фирорӣ аз лона ояд баҳорон, ту ҳам бигардӣ аз дигар бар манзили ман. Бирав, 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 бирав ёр. Бимон, бимон, дилам, дилам шавад зор. Дигар, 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 дигар бор. Нагӯ, нагӯ, биё, биё ба такрор. Бирав, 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 бирав ёр. Бимон, бимон, дилам, дилам шавад зор. Дигар, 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 дигар бор. Нагӯ, нагӯ, биё, биё ба такрор. Бирав, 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 бирав ёр. Бимон, бимон, дилам, дилам шавад зор. Дигар, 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 дигар бор. Нагӯ, нагӯ, биё, биё ба такрор. Хуб, ғайр аз оне ки дунболи санъат ҳастед, дунболи эҷодиёт, масалан барои сабти клип ё суруд омодагӣ мебинед, боз ба чӣ корро банд ҳастед? Умуман дорои чӣ ҳунарҳо ҳастед ғайр аз ин агар? Ман ҳаётамро бе санъат, бе сароидани суруд тасаввур намекунам. Ман фақат худамро дар роҳи санъат аллакай дидагӣ ҳастам. Ҳастии ман санъат аст, ҳастиамро ба санъат мебахшам. Дигар ягон кор намекунам? Не, албатта мекунем. Ман зан ҳастам, модар ҳастам, бо машғулияти тарбиякунии фарзанд, албатта. Ин аз ҳама инам ҳунар аст. Ҳунари аз ҳама мушкил. Ин вазифаи аввалини ман аст. Бале, бале. Баъд санъат. Шумо гуфтед ки бо кадом ҳунар шумо чӣ ҳунарҳо доред? Чӣ ҳунарро доред гуфтед? Ин ҳунари ман суруд сароидан. Ман шуғли дӯстдошта чи аст ки бекор шавед, ба он машғул мешавед? Бовар кунед, айни ҳамин рӯзо камтар вақт ёбам, бо ҳамроҳи фарзандам мегузаронам, ки бисёр ба дидори ман зор аст. Бовар кунед, дар ҳамин рӯзо Фақат пагоҳию бегоҳ мебинам, халос. Хай, ба боғча меравад аллакай фарзандам. Дигар вақтҳо ҳамин сурудамро гӯш мекунам, сурудҳои нав эҷод карда истодем, бисёр гӯш кардан ба тоғри мебиёд. Барои ҳамин дигар ба дигар кор вақт надорам. Беҳтарин. Ҳамаи мо медонем, ки шумо дар шаҳри Хуҷанд консерти махсуси худро барпо кардаед. Ният нест, ман нақша надоред, ки дар шаҳри Душанбе барпо кунед? Нақша ҳаст. Чун дар Хуҷанд вақте ки барпо мекунед, ҳатман мухлисоне, ки дар шаҳри Хуҷанд истиқомат мекунанд, мераванд. Барои мухлисоне, ки дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунанд. Ин орзуи аз ҳама калонтарини ман худам ба пеши худ мақсад гузоштам дар соли 2018. То охири сол. Бисёр ҳозир кӯшиш карда истодиам, ки як барномаи хубтарин тайёр кунам, ки ин ба ҳунарманди дар вилоят эҷод мекунад. Осон нест, ки дар пойтахт ба тамоми мардуми Тоҷикистон консерти ҳисоботии худро пешкаш кардам. Барои ҳамин бисёр тайёрӣ хуб кардан дар кор, ки як чизи беҳтаринро тақдим кунем. Албатта, ниятам ҳаст, орзуи калони ман. Ва умед мекунем, ки толорҳо пур аз мухлис мешавад. Орзу мекунам, бисёр орзуи дерини ман. Хуб, инҷо мухлисони шумо ҳастанд, шояд мехоҳам ба шумо савол диҳам. Бону Гуласал, воқеан овозатон хаста набошад, чун ҳамеша зебову нозанинед ва бигзор ҳамешаву ҳамеша чунин бимонед. Ва ин ҷо хеле суханронии хуб кардед, хеле ба суолҳои худ ҷавоб ёфтам. Фақат як чизро мехостам ҳоло аз шумо пурсам, ки воқеан тақдир барои инсон ҳар лаҳза метавонад як лаҳзаеро тақдим кунад, тӯҳфа кунад, ки то охири умр дар ёд боқӣ мемонад, вале барои боз эҳдо кардани дигар лаҳзаҳо инсонро каме интизор мекунонад. Ва дар ҳаёти шумо кадом тақдир барои шумо кадом лаҳзаеро эҳдо кард, ки то ҳамешаву ҳамеша дар хотиратон боқӣ мемонаду фаромӯшношуданист, ва кадом лаҳзаро то ҳол аз ҳаёт интизор ҳастед? Беҳтарин савол, фикр мекунам. Беҳтарин савол. Ин рӯзи беҳтарини ман буд, ки ба фикрам ҳар як модар аз ҳама рӯзи дӯстдоштаи фаромӯш умуман намешудани рӯз ин рӯзи модар шудагиаш, ба фикрам. Ин 21 феврал 2017 буд. Ва орзуи калонам ҳаст, ки гуфтан намехоҳам, вақте ки орзу мекунам, албатта, ба воя расонидан ин аст. Агар духтар бошад, ба шавҳар додан. Додан, албатта, роҳаташро дидан. Ҳар як падару модар ин чизро, ҳар як падару модар ин чизро орзу мекунад. Ва орзуҳои калоне дорам. Инсони зинда вақте ки дил мезанад, албатта, аз орзу кардан намеистад. Ки ман мехостам, ки ба ҳамин саволатон вақте ки ба ҳамон орзуям мерасам, ҷавоб диҳам. Чун ки дар рафти суҳбат, яъне ки огаҳӣ пайдо кардаем, шумо дар яке аз оилаҳои санъаткор ба воя расидаед ва фаъолият мекунед. Боре шудааст, ки шумо яке аз ҳамон сурудҳои ҳамон падаратонро дар ҳаёт, яъне ки дар фаъолияти худ сароидаед ё ин ки замзама намудаед? Дар эҷодиёти шумост сурудҳои? Не, сурудҳои падарам олӣ насароидаам, лекин орзуям ҳаст, ки падарам мард аз забони мард месароянд, барои он ки худи суханҳои худи ҳамон шеър ба ман мувофиқ намешавад, тоғри намегирад, барои ҳамин насароидиам. Лекин орзу дорам, ки оҳангашонро гирифта, шеърашро эваз кунаму аз забони зан сароям. Орзуям ҳаст. Мегӯянд, ки санъату ҳунар ба ҳунарманд чизе дода метавонад. Ба ақидаю фикри шумо, оё шумо тавонистед ба санъат ягон чӣ диҳед? Аҷоиб савол. Ман ба санъат ягон чӣ диҳам? Яъне дар рушди санъати тоҷик шумо саҳм гузоштед, ба фикри худатон? Ба фикрам, ба ин савол худи мухлисон, худи шунавандагон ҷавоб диҳад беҳтар мешуд, ки ман наметавонам, ки ҳа, ман саҳми ман мана ин аст гуфта. Вақте ки худи ҳунарманд ҳамин чиза Дар ҳаёташ мебинад, ки ман ба мақсадам расидам, ман ҷои худро гирифтам, худи ҳунарманд дар ҳамон ҷо меистад. Медонед, ба боло рафтанаш душвор мешавад. Ба фикрам, не, ман ҳоле натонистам, ман бисёр эҷод кунам, гуфтагӣ чиз ба ҳунарманд илҳом мебахшад, ба ғайрат медарорад ҳунармандро. Ман ба ин савол ҷавоб дода наметавонам, ки худи мухлисон ҷавоб диҳам. Агар аз худ қаноатманд бошӣ, пас ин нуқтаи охирон мешавад. Бале. Мехостам донам, ки вақте бори аввал ба саҳна баромадед, чӣ эҳсосот масалан шуморо фаро гирифт? Ҳаяҷон буд, тарс буд ё? Ҳаяҷон, ба фикрам, аз ягон ҳунарманд дур намешад. Вай фарқ надорад, ки шумо дар назди чор кас баромад мекунӣ ё зиёд аст. Албатта, эҳсосот мешавад. Медонед, вақте ки ин чизро ман чӣ хел фаҳмонида мешавам, вақте ки шумо дар синф ҳастеду дарс гузашта истодед, навбати шумо меояду ба тахтаи синф баромад мекунед, аллакай шуморо ҳаяҷон фаро мегирад. Агар шумо 100% ба дарси ҳамун вазифаи тайёр кардагитон тайёр бошед, дар он ҷо ё 50% ё 80% баромад мекунед. Худи санъатам ҳамин хел чиз аст. Ҳар боре ки ба саҳна мебурам, агар ҳамон сурудро 10-ум бор, 20-ум бор раведана, аз ин зиёд ҳам иҷро кунам ҳам, албатта, ҳаяҷон мешавад. Ҳаяҷон, медонед, кай мана тарк мекунад? Вақте ки баромад мекунам, ба чашми мухлисон нигоҳ мекунам, чашмони онҳо меҳр бошад ба нисбати ман, дар рӯи онҳо, медонед, як болида хотире аст, ҳамон вақт ҳаяҷони ман дур мешавад аз ман. Хуб, ин лаҳза тамоми бинандаҳои телевизиони Тоҷикистон суҳбати самимии моро тамошо доранд. Дар анҷоми барнома чӣ гуфтан мехоҳед ба бинандаҳои азизи телевизиони Тоҷикистон дар ин шоми бисёр ҳам зебо? Бисёр чиз гуфтан мехоҳам. Ин ҳамчун санъаткор, ҳамчун ҳофизаи ҳамин сарзамин орзу мекунам, ки илоҳо Тоҷикистони азизамон, мардуми азиз осуда бошанд, тинҷ бошанд, осудагии мо, сулҳу ваҳдати мо поянда бошад, ки мо санъаткорон ҳама вақт дар рӯзҳои хурсандӣ барои мардуми азизамон хизмат кунем, сурудҳои нав ба нав эҷод кунем дар васфи ватани азиз, мардуми азиз, аз ҳаёти ҳамватанони мо гирифта эҷод кунем, ки ба дили онҳо осудагӣ дар хонадонашон бошад, албатта, суруд ба дилашон ҷо мешавад. Орзуи ман ҳамин аст: тинҷию осудагӣ ватани азизамонро тарк накунад. Беҳтарин, беҳтарин. Хуб, ман ба шумо муваффақият мехоҳам дар эҷодиёти меомбада. Аввалан, ташаккур мегӯям барои даъвати моро қабул кардану ба имшаба барномаи мо меҳмон шудам. Ва як лаҳза, фикр мекунам, суҳбати самимӣ доштем бо мухлисони худ ва тамоми бинандаҳои телевизиони Тоҷикистон. Фикр мекунам, мухлисони шумо ин лаҳза бисёр шод шудам. Шояд он чизҳое, ки мехостам аз шумо пурсанд ё ки мехостам фаҳмам, аллакай ҷавоб гирифтам. Дар охир ба шумо муваффақият мехоҳам дар эҷодиёти шумо ва умед мекунем, таманно мекунем, ки бозам бо сурудҳои худ, бо эҷодиёти худ номи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоред. Ба барномаи мо бори дигар хуш омадед. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Дӯстони азиз, тӯли чанд лаҳза барномаи «Роҳи шаб» буд бо сарояндаи шинохта Гуласал Пулодова. Дар ин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. Дар барномаи баъдӣ боз бо чеҳраҳои нав ба дидори ҳам мерасем. То дидор, хайр. Гила дорам, гила дорам, дили зорам шиканӣ. Аз ту ситез. Пушаймон, чӣ пушаймон, чӣ пушаймон шудаӣ? Аз ту ситези ман нест, ҷои гурези ман нест, бо ту дигар сухан нест, сухан нест, сухан нест. Аз ту ситези ман нест, ҷои гурези ман нест, бо ту дигар сухан нест, сухан нест, сухан нест. Ғами мана хонда рафтӣ, ёр, ёр, ёрум эй, дили мана монда рафтӣ, дилозор, зорум эй. Ғами мана хонда рафтӣ, ёр, ёр, ёрум эй, дили мана монда рафтӣ, дилозор, зорум эй. Шаҳру шӯби манӣ, сахт маҳбуби манӣ, дили зорам, дили зорам, дили зорам шиканӣ.